салом, Душанбе Сити аст. барномаи муаррифии мавзеъҳои шаҳри Душанбе. Ин дафъа мо дар Боғи Фирдавсӣ пойтахт сайругашт мекунем. боғи Фирдавсӣ аз мавзеъҳои дӯстдоштаи сокинони Душанбе буда дар қисми ҷанубии пойтахт дар наздикии бозори Саховат бунёд ёфтааст. ин ягона боғи фароғатӣ дар ин қисмати шаҳр аст. боғ дар солҳои 70 асри гузашта ифтитоҳ гардида дӯстии халқҳо ном дошт. лоиҳаи он аз ҷониби гурӯҳи кории институти тадқиқотӣ ва лоиҳасозии Душанбе шаҳрсоз омода шуда дар миёни саҳни он ҳавзи сунъӣ бунёд ёфта буд. имрӯз низ қариб 30% масоҳати боғро ҳавз ишғол мекунад. атрофи ҳавзро бошад дарахтзор иҳота кардааст. дертар дар паҳлӯи шимолии боғ чойхонаи истарахшанг ва дар қисмати ғарбӣ каме дуртар аз боғ кинотеатри тоҷикистон бунёд гардид. боғ ба зудӣ маъруф шуда сайргоҳи писандидаи сокинон гардид. соҳили фароғатии канори ҳавз ва ҳавопаймои дар наздикии он насб шуда аз дӯстдоштатарин нуқтаҳои бозиву фароғати кӯдакону ҷавонон буданд. дар солҳои 80 каме дуртар аз боғи дӯстии халқҳо тахминан дар ҷои имрӯзаи бозорҳои Саховат, Ганҷина ва Панҷшер дар дохили ҳавопаймои Ил-18 кинотеатр боз шуд. ин кинотеатр ба зудӣ маъруф гардид. раҳмат. он солҳо ин гуна ҳавопаймо-кинотеатрҳо дар аксари шаҳрҳои шӯравӣ бунёд ёфта буданд. мутаассифона дар Душанбе ин кинотеатри ғайриоддӣ то имрӯз боқӣ намондааст. соли 2018 баъд аз таъмиру навсозӣ бо қарори раиси шаҳри Душанбе боғи дӯстии халқҳо номи боғи фарҳангу фароғатӣ ва номи Боғи Фирдавсиро гирифт ва дар фазои тантанавӣ аз нав ифтитоҳ гардид. имрӯз дар боғ 4 майдони футболи хурд, майдон барои бозии кӯдакон, аттраксионҳо, ҳавзу сайргоҳ ва роллердром мавҷуд аст. дар маркази боғ бошад муҷассамаи муаллифи шоҳномаи безавол Боғи Фирдавсӣ омад афрохтааст. бале, ин ҳамон пайкарест ки дар солҳои 90 дар майдони Дӯстӣ меистод. пас аз бунёди муҷассамаи сомонӣ дар майдони Дӯстӣ ин пайкареро ба ин ҷо оварданд. имрӯз боғи Фирдавсӣ макони баргузории ҷашну чорабиниҳо ва базму намоишгоҳҳои гуногун аст. хайр, то саёҳати оянда.